Ассалому алайкум! Ҳамаи занҳои хонашин ва донишҷӯдухтаронро ба компанияи Фаберлик ба кор даъват мекунам. Дар компанияи Фаберлик регистратсия ва фаҳмондадиҳӣ бепул. Шумо метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Занҳои хонашин дар хона нишаста тариқи телефони мобилии худ бо интернети доимӣ тариқи онлайн кор мекунед. Шумо метавонед ҳамаи маҳсулотҳои Фаберликро бо нархи 20% арзон харидорӣ намоед. Боз компанияи Фаберлик ба ҳамаи коргарони худ тӯҳфаҳо низ дорад. Шумо метавонед соҳиби тӯҳфаҳои калон шавед. Кори мо мушкил не, хеле осон. Маош дар компанияи Фаберлик аз 70 сомон то 7000 сомон мебошад. Ба ҳамаи давлатҳо доставка дорад. Чо када дигар бачо? Аю ташкил омадем, омадем инҷа. Хош. Ассалому алайкум. Хурсандӣ болои хурсандӣ, хурсандӣ болои хурсандӣ. Бача хурсандӣ чото? Зан ёфтам. О фаҳмидем зан. Арӯс ёфтам, арӯс. О фаҳмидем зан ёфтӣ. Арӯси молодец ёфтам. Медонам охоз мухта чира гуфтанӣ будем охи чӣ те марҳамат. Арӯсум анқи молодец. Чӣ гуфтан дӯст? Дӯст оинаи якдигар ҳастанд. Албатта, албатта. Мо барои ҳамчун дӯст гуфта оз як гапа тада мегем. Ҳамчун дӯст, бародар. Дӯст бародарона, оина ҳамдигар. Ҳоли ҳами зани ту гирифтаи сайку? Зан шаванда ҳами арӯс намегӯй, арӯса. Арӯс. Чо кадан? Ту ҳамуро медонӣ ки бе ӯ а? Бе ӯ? Аки бе ӯш чай бу? Ту намедонӣ бе ӯш чия? Охи надонӣ ба чӣ ба зан гирифтаси? Че бе ӯ акы? Ту ҳами чиза надорӣ? Бе ӯ ҳами яке Ам касала? Не, 100% Касала? Не, дар дигар хел фикр накун, 100% ҳама қоидави ҳама Чак бе ӯ? Ҳам подводить мекунада. Ҳам вақте мегириша кам тарак подводить мекунад. Кам тарак подводить тамом ягон ҷои чӣ надорад. Просто ҳози ку ҳамира ту метавонӣ бира як бор ай худаш пурсӣ. Бирам бугум. Мардум овоза када ки меган бугум ту бе ӯи ошноам ҳами хел гуфтам бугум афсар. Бипурсам ки ҳами бе ӯи роста ё не? Ана ира ту бояд буфаҳмӣ, бидонӣ я чиро. Зан бугум мақсад подводить нашава. Подводить нашава. Чӣ хела байни қишлоқда диёру рафиқда шарманда нашай, мо барои худат мегӯем. Роста ки бе ӯ ман ҳоз мепурсум. Ҳози бадав брат. Мо ҳамиҷа даем. Ҳамиҷа даем. Майли. Худо шарманда накунӣ, бе ӯ чӣ боша аку? Ина. Боз сода ки ман чӣ кор кардам? Ту сӯзӣ? Мана гуфтам ту бе ӯи ман ташвиш шудум, гуфтам ягон бало ба тарши. Аҳо ҷон. Асалҷон. Ман рафтам бачаҳо рафиқои гузар ку. Мана капитан гуфтам муборак шав, гуфтам раҳмат. Гуфтам арӯс ёфтагит овозае ки бе ӯ ай. Ман гуфтам бе ӯ ча? Гуфтам акам арӯси ту подводить мекунад. Рост таймера дар пеши отам очам дар пеши кӯча подводить мекунӣ. Мегам бе ӯ ай чия рост? Ҳамо гуфт бе ӯ, ам бачаҳо гуфтана? Амо ҷуроам рафиқо. Гуфтана гуфтан ту бе ӯи мара подводить мекунӣ. Рост ай? Бран аму ҷуроата бугу ки сода филаки ма мембурумша. Бра ҷуроата бугу ҳо ма бе ӯюм. Бе ӯи? Ҷон, ту зиқ наша. Ҷон, охи ма бе ӯрам бошум. Ман хадавоёма 100% кардагиям. 100%? Ҳо, 100% кардагиям. Дар экзамен ман пеши очаву отада ма тура ҷони ман ҳеҷ вақт подводить намекунам. Хадавои 100% подводить намекунӣ? Не, не, не. Химоша ман розӣ мечо. Ҳамин ту мара подводить накунӣ, экзамен бигзарӣ ку, ман розӣ. Майли, туй мешавам. Туй мешавам. Ҳарчи ая экзамен гузаштам.